ассалому алайкум дӯстон, шумо дар шабакаи Накау Тиҷик қарор доред. Чӣ хеле ки ба ҳамагон маълум аст, ба наздикӣ шербачаи тоҷик Нурулло Алиев ҷанг дорад ва ӯ пешаи навбар дар бораи тайёрии худ ба ҷанги навбатӣ интервю дод ва мо тасмим гирифтем ки суханҳои Нуруллоро аз забони русӣ тарҷума карда пешкаши шумо гардонем. Дар ягон ҷо ба ҳузур иштат шояд дам кунед, мо боша видеоролика сар мекунем. худи ҳозир шумо машқу тамрин кардесен ва дар Москва қарор дорем. Чанд қа пеш шумо охирон бор дар хонаи худ дар Тоҷикистон будем? Ман 3 моҳ пеш омадам. Аммо ӯ дафъа омадам 6 моҳ дар збор будам. Ҷанг кардам ва баъд дар Доғистон збор гузарондам. Ва иҷа омадам, 2 моҳ иҷада будам. Баъд ҷанг баргузор нашид, ман хона рафтам. 1,5 моҳ набудам. Ва бо баргаштам ва қариб 2,5 моҳ шид ки дар иҷа машқ кардистам. Ихе гирем ҷои зиндагӣ мекардантон уҷаву иҷа ҳамчун омодагӣ дидан ба ҷангҳо. А вақте ки шумо якум бор ба муддати дароз ба Россия омаден, бидан ягон чизе ки шуморо дар ҳайрат мемонда. Мисол русҳо, шояд маданияту одоб да ки хеле фарқкунанда ҳай. Не, ман тамоман хеле чиза аҳамият надодам. Ман машқ мерам, хона меом, 2 рӯза як бор, аммо хелам ҳеҷ кара намебинам. Рӯзо якшанбе метонам биром. ҷураҳо қати рафта дар ягон ҷо мешинам. Ягон чӣ мехӯрем. Айхи дар Москва сайру гашт кардан хеле набудама. Мақсад ки шумо дар сатҳи варзишӣ қарор доред. шумо кадом варзишгарои тоҷика, шояд уқа машҳурам не, ай Тоҷикистон, ё шояд ҷанговари ягон намуди муҳорибаи омехтарам медонед, ё гап мезанед қатишон. Ай Тоҷикистон? Ай Тоҷикистон бисёранд ҷанговаро, ки худи ҳозир дар сатҳи баланд ҷанг мекунанд. Ки буд лоиқина хела пеш ба финал биромад. Финали ПФЛ ки октябрда баргузор мешавад барои камарбанду $1 миллион ҷанг мекунад. Муин бо ина ба наздикӣ дар Dana White Contending Series ҷанг мекунад. Муҳаммад Наимов бисёранд ҷанговарои мо ки ҷанговаранд. Ина ҳози бо Самандар барои камарбанд ҷанг мекунад. урам ҳамватани маҳай. Дар шумо дастаи менеҷментӣ ҳастай, мисол ранги қазоқҳо ки Арлан ММА доранд, ки қариб ҳамаи ҷанговарои қазоқ обуна шидагиянд. Шояд барои ҷанговарои тоҷикам ҳастам хеле. Барои ҷанговарои тоҷик ҳастай, аммо ман уқа ҷиддӣ аҳамият надодам. Ва ман ғайри давлати худ ягон кас ва ягон чиро муаррифӣ намекунам. Атак ихе пешниҳодо бидан. Айни ҳол ман муаррифӣ кардани давлата фикр мекунам тамом. Ҳамаш хубай. Машқ кардестам. Дастгирӣ ҳаст. Алҳамдулиллоҳ. Ҳама збору машқҳо на танҳо вақта мегиранд. Бо пулам харҷ мешавад. ҳамчунин дар бари шумо одамое ҳастанд ки шуморо рӯҳӣ ва аз ҷиҳати иқтисодӣ дастгирӣ кунанд. Ки дар бари шумо ҳай ва ки шуморо ҳамчун сарпараст дастгирӣ мекунад. ё ки ай удай ҳамаш хитон мебироем. Не, ман худам не. Агар ман худам мебудам, ай уҳдаш биромада наметонистам. Масалан, иқа машқу тамринҳо, витаминҳо, омодагиҳо, ҷои хоб, раҳпулӣ, хурду хӯрок. Ҳастанд бародарое ки маро дастгирӣ мекунанд. Аллакай 1 сол мешавад ки мушкилиҳо бо ҷои хоб ва хурду хӯрок ва витаминҳо нестанд. ҳоз як бародар ҳастай ки дастгирӣ мекунад. бародаро бисёранд, касе чизе ки хати тона кӯмак мекунад. мақсади одамое ки бе ягон шаку шубҳа ҳамхе мехоҳанд ки ман боло равам ва давлати худмона бо сари баланд муаррифӣ кунам. Тамом ва ё ягон чӣ намехоҳанд. ва ё ягон бор мара напурсиданд ки мисол барои ҷанг чанд қа гирифтӣ, чанд қа кор кардӣ. ин хеле гап набуд ягон бор. ва ё танҳо мисли муносибатҳои бародарона бор ин ёрдам мекунанд.
акнун биёен дар бораи охирон хушхабар, дар бораи турнири ёддошти Абдулманаб Нурмагомедов ва дар бораи беҳтарин ҷанги кард байни шумо ва Кирилл Крюков. ҳамчунин ин ҷанги деринтизори шумо ҳай. каме ҳам бошад дар бораи эҳсосоти худ то чӣ андоза сабукира ки хайрат мо имзо кардем ва ин ҷанг баргузор мешавад ҳис мекунед? ма вақте ки ҷанг баргузор нашид, гапа росташ ма фикр намекардам ки ин ҷанг баргузор мешавад. барое ки намехостам, барое ки тайёр мешам, миём вазнам мекашам, рӯбарӯ вомехӯрам ва ҷанг баргузор намешавад. ай ҳамин сабаб ман фикр кардам ки ҷанг намешавад. аммо ҳозир ду турнир якҷо мешавад. фикр мекунам ягон проблема намешавад ва ман хеле хирсандам ки кори тамом накардаи хидмат дар ҳамун шаб тамом мекунам. бисёр будани мухлис дар толор ба шумо таъсири хичам мерасонад ё ки шумо бемухлис баромад мекунед? вақте ки озод ҷанг мекардам, мухлис набуд, аммо вақте ки ба варзиши касбӣ гузаштам, а якум ҷанг бо мухлис ҷанг кардам. а якум ҷанг меомаданд мухлисӣ мекарданд. намедонам, ҳоли ягон бор бемухлис ҷанг накардам. бо мухлисон баромад кардан шавқовар аст. албатта бемухлис ҷанги ҷанговар маъно надорад. хуб дӯстон, шумо дар шабакаи беҳтарин, яъне Нокаутиҷи қарор доштед. ба шабакаи мо обуна шавед, лайк зангулачаро ҳамчун бонус туҳфа кунед ва ҳама рӯзаи хабарҳои ҷаҳони ММА бохабар бошед. ман паси видеоролики навбатӣ мешавам. то видеоролики навбатӣ,